Ассалому алайкум мухлисони азиз. Ғариб бачаҳо, ғариб духтарҳо, ба сами шумо мерасонам ки рӯзи 25 апрел соати 5 бего дар шаҳри Тольятти консерти Ройгон аз тарафи медонед ки аз тарафи диаспораи тоҷикон, аз тарафи диаспораи тоҷикон шароф консерт барои мардуми ғариб бепул бо иштироки Хайриддини Бозор. Биед беҳтараш акай Хайриддин ахша файрод кунем. Мана акаҷон ассалому алайкум. Ассалому шунидан кай бувад монанди дидан. Муборак шавад акаҷон. Беҳтарин самту нагузоште консерти Ройгон дар ҳамин вақту дар ҳамин чизе ки барои муҳоҷирони мо ҳамин чиз бисёр зарур аст ки як хурсандӣ кунанд. Рӯзи 25 хато накунам соати 5 бего Ройгон ака аз ҷониби ватан родина. аз ҷониби ватан родина. Беҳтарин марҳамат шуморо ба консерти Ройгон Хайриддини Бозор таклиф мекунем. марҳамат кунед. Саломат бошед.